ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои қимат ҳам ҳастанд ва хонаҳои арзон ҳам ҳастанд. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб чоркомнатаҳа квартира дар чорум ошона қарор дорад. 100 квадрати метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб Садик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 230,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор яккомнатаҳа квартира дар 9 ошона қарор дорад. 46 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 12 ошонага, дата лифт дорад. хона дар наздикии мактаб роҳи калон бозор дар наздикиш аст. нархаш 135,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 92 микрорайон дукомнатаҳа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. оби гарми хунук, отопление. хона дар наздикии мактаб Садик дар наздикиш аст. нархаш 485,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодум яккомнатаҳа квартира дар 2 ошона қарор дорад. 43 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сирочина бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусизода 1 микрорайон яккомнатаҳа квартира дар 4 ошона қарор дорад. 48 квадрати метр. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб Садик
روی کلون در نزدیکیش است. خونه را با چیز چارش فروخته می شود. نرخش 175,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر را از صاحب خونه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر خوجند 34 میکرورایون یک کامناتا کوارتیرا در 4 ماشانه قرار دارد. 49 کвадрат метр новостройка است. خانه без ремонт коробка است. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% است. доми 7 ошонага дар наздикии роҳи калон магазин дар наздикиш аст. нархаш 184,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе райони фирдавсӣ наздики бозори корвон як комнатаа квартира дар 3 мошона қарор дорад. 33 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе райони зарафшон дукомнатаа квартира дар 8 мошона қарор дорад. 52 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 13 ошонага 2 лифт дорад. хона дар наздикии роҳи калон. нархаш 285,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаги набошен барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хона ёбем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед ва беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. бародаро, ҳазор раҳмат бародаро, барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед, дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киси саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.